акай ғолиб сози тинҷи саломати хуба ма куҷурахта намешнушум ки чи яка инами бародар ҳоҷи шифнусай кияй ҳамин бисёр талаб кардесай ки ман акай ғолиба бибинам ман бародарахта агар дурогӯ нашавам як кино чи кино буд умед бурҳона акай умед кавди умеда мешнушум умеда нағз мешнушум ана ҳамин бародара чӣ гуфтанӣ ҳамин я сухан кунавохи баъд мерасада гӯшаш сухане гуфтан дорум акай ғолиб ваъдака телефон надодӣ дигам ягон сухан надорум акай ғолиб ҳамин барои як телефон боша агар ҳамин хаяки ма дигар намедонам чӣ бигӯм майна шоҳидӣ намеда инами қаводанда ина майна лавз кади телефон надо дига гап надорум дига имрӯз чиқрак виде охи чиқрак да киҷоят вида боша дига ява пеши ман ная охи мо мардуми тоҷик як мардуме ҳастем ки бовар кад тамоми кора мекунем на ғолиб любой кас ҳамбия телефон бошам акай ғолиб дада ҳамин телефони пеш мехарам мехарам ҷавоб мегум мада гуфт ки телефони ки ҳамин мегирам гуфт замонаи боша ман телефон надорам 500 ман бихарӣ ман розиам гуфтум лек ҳамонам хадан натонст дига ман маладес саломат бош акай ғолиб зинда бошӣ. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи WhatsApp ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед, албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.